салом алейкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо чихел ҳамин ҷурғота тайёр карданашо нишон диҳам. Якта подписчикам навист ки шумо чихел мекунед ниқа хушрӯ омадай. Аслан ин шири ма дӯстон шири хонагиай. Мо ки дар деревни зиндагӣ мекунем, дар мо шири хонагии фаровониай. Рости гап, агар шумо шири шумо ки магазинӣ бошад, ҳамун шир аввал пазен, баъд ҳамун пилтаҳай газай дар чизе ки мепазен ҳавая паст кунен, я 10 минути дига дар алови паст ҷӯшоненша, ҳамун шир ғавсак мешавад. Баъд ҳами аймачта ё ки дар Россия бошен ҳами камакак ҳами чакай ҷурғотай мегирем. Ина ман амиқа мегирам. Иҷа ба фикрам дар ма 1 литр амиқа ҳаст. Шири ма чихелай хушрӯ мековем. Хушрӯак мековем. Шир ма пухтам ҳами 40 градусай да ваёш гармиш 40 градусай. 40 градус ҳами якта ҳами ангушта ки андохтӣ ки тоқатовар бошад дар ҳамун гармиш, ана михедахов мекунем. Анаки я нағзактак мепӯшонем. Якта полотенца дози мепечонумша. Баъд дар як курпа гармакак мепӯшонем. Дар як ҷой мемонем ки наҷумонеда, дар як ҷой мемонем ки хушрӯак иста. Ҳозир дар мо соат 10:06 дестай. Ман ҳама вақт шабона хоб мекунам, ва шабона хушрӯ мегира. ҳам ҷурғот хоб мерава, ҳам ҳамохе ба ҳамон исти худаш ки хунук шава, бо хушрӯи бад мебиёяд. Бо иншоллоҳ ки саҳар киши чихел омад, бо ман нишон метимтона. Намихе полотенцада мепечонума ва бурда я одеялда хушрӯ када мепечонума, мемонум то саҳара ва пише чақа намешавамша. Ва 5 соат 6 соат ҷурғот хушрӯ намебиёяд. Ҳатман ами аввали бегаҳ ки хоб кунен то субҳи содиқа, анай момента ҷурғот беҳад хушрӯ мебиёяд. Анамихе дӯстон, анаку то саҳара интизор мешавем. дӯстони азиз, чихеле ки мебинен, ина бинен ҷурғоти ма тайёр шуд. Қошуқ меиста рост, беҳад ғавси хушрӯ омада. Нигоҳ кунед. Ман саҳари соатҳои 6:30 гирифтам. ҷурғота дар холодильник мондум. Рости кор доштам ки ба навор бигирам. Ҳозир дар мо соат 1 шидестай, нимтакам 1. Бигӯем ки ҷурғоти мо 6 соат дар холодильник истод. Анамихе ҷурғоти беҳад хушрӯи хуб бинед. Чӣ фасон омад. ҳатман шуморам тайёр кунед. раҳмат барои тамошо. боқӣ сарбаланду хунобод бошед.